Hayot chkhela da Европа в общем. Ара угрожать кард, гуфт ки ман Тоҷикистонро мекунам агар та хонаи ман наисти. Сена и хели тема аста ки Германия мери мехони уҷа ата очай немиси дори. Якм бори ки ман я оила ёфтум иза того што забондонии немецки ман зур набуд, оила ман отказ кардак. Маош чанд қадарай? Маош ки мисол стоит боша барай мисол да Тоҷикистон нормали кор кунӣ ба барай уҷа бо Тоҷикистон да кам кор кунӣ. Пример ман худам 3-4 духтара ки тоҷика тухури кардагим ҳозир дар Германиян. Чӣ хуби дора уҷа ки мисол одамо мераванд? Да уҷа ҳеҷ ҷо намебиромадӣ, фақат корхона прикин. Ҳамха кора мекунӣ бо ягон суд наметавонӣ. Иш кардам бисёри одаморо духтароро сир мекунанд, мана дар Инстаграм менависанд. Чӣ ба рафти ягане? То ҳози таъриф дошти ҳамҷора. Ман хел молиш запис накардаст. салому алайкум бародаро. Агар ки шумо хоҳен дар трейдинг стабилна кор кардан гирен, бидонед ки як стратегия қати намешава ҳама вақт кор карда. Барои ҳамин ман шумо дар як стратегияи нава мегӯям ки кори шуморо дучанд осон мекуна. Бародарон медорем дар они платформаи Pocket Option ва дар инҷа мо индикатори Bollinger Bands фаъол мекунем. Чихеле ки шумо ден дар инҷа дар график сета хат пайдо шид, яъне зона перекупленность ва зона перепродажа мо нишон медиҳад. Агар сода карда бигем вақте ки нарх дар зонаи бологӣ омада мерасад, мо зелкамно тарафи поён мекушоем ва агар нарх дар зонаи поёнӣ омада расид, мо зелкамно тарафи боло мекушоем. Боз якта зелкам мекунем ва шумо ден нишон медиҳем. Чихеле ки дар графика мо дестем нарх дар зонаи поёнгӣ ва мо зелкамно тарафи боло мекушоем ва интизор мешавем ки чӣ гап мешавад. Бародаро чихеле ки ден стратегияи кория ва плюсои хуб метиҳад ва ҳатман ай опити хитон ва анализои хитонам истифода барем. Агар ки хоҳен ай трейдинг ҳози пил кор кардана сар кунед, силкаи Pocket Option дар поёни видео мондагиай. Медроен регистратсия мекунед, вақте регистратсия промокоди авлод 25 истифода мебаред, 100% аякм депозитон бонус мегиред. Яъне ки $100 пардохтен, $100 мерава. Марҳамат кунед. Та чӣ фикр дорӣ? Ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ, ҳаводорони барномаи подкасти мо ва имрӯз меҳмони имрӯзаи мо яке аз блогерое ки дар блоги худаш дар бораи кор ва фаъолият дар Аврупо, яъне дар Европа, дар Германия гап мезанад ва имрӯз дар барномаи мо иштирок доранд. Меҳрона Мирзоева, хушомадед. Ассалому алайкум, ман Меҳрона Мирзоева. Ташаккури зиёд барои даъват. мақсади барномаи мо ҳамин ки мо ягон мавзӯъро интихоб мекунем ва дар доираи ҳамон мавзӯъ ҳарф мезанем ва ҳамон хел мешавад ки мо ҳар як барномамонда дар бораи ҳаёту фаъолияти ҳам қаҳрамони ҳам барномаи ки меояд пеши мо ҳарф мезанем ва чанд сол дар Германия ҳамчун донишҷӯ рафти дохил шидӣ. Барои чӣ именно Германия ва чӣ хел буд, қиин буд, осон буд? Ба чӣ ба рафти якм дараҷа? 4 сол пеш будак ман забони немецки мехондум ва ята программае буда ки ята дугонам дар Германия зиндагӣ мекардак. Баъд дар уҷа программае ҳаста ки ай ҳами давлатҳои Азия мерем, дар хонаи оилаи немец зиндагӣ мекунем, хӯрдан, хоб ҳамаш бепул. Айшоти ҳамон оила и бо кармани расходи €280 ҳар моҳ метиҳада, бо плюс и курси немецки язик мемона. Ва ман фикр кардам ки ин шанси беҳад зура. Бароям рафтам 1 сол дар хонаи 7 моҳ дар хонаи оилаи немец зиндагӣ кардам, забона ёд гирифтам ва баъди 7 моҳ дохил шидам, забонман ахз кардам. 4 сол шуда дар Германияям. Ту чӣ ба нарафтӣ? $280 хона, отаоча ҳам аренда 100%. хоҳар, додар ҳама чӣ. Хоб, чӣ ҳаёт чихела да Европа в общем? На самом деле, единственный плюсик колониш ҳамия ки возможность дори бисёртар путешествовать кунӣ, мехони чанд соҳаи нағза. Хай қиинай якм бор ки будем дар хонаи оилаи немец будем, мушкилиёрам будан ки уҷада мешава ки оилаат алиш кунӣ. Ман дута оилаи немец дар зиндагӣ мекардам, оилаҳоро алиш кардам ва мушкилиё будан. Например, дуюм оилаи ма модараш ай Украина буд, лекин оташ немец буд. И мо байни мо конфликт шида буд. Вақте ки ман дохил шидам, и мара гуфт ки ту бояд 1 сол дар хонаи ман истӣ. Ман гуфтам ман намеистам, ман мерам. Баъди 3 моҳ ман гуфтам мерам. Конфликт шид ки ту гуфтум меси дар хонаи мо, ман гуфтам ки мерам. Ба мара гуфт ки ман тра Тоҷикистон рой мекунам. Гуфт ки агар дар хонаи ман наистӣ, мара угрожать кард. Гуфт ки ман тра Тоҷикистон рой мекунам агар дар хонаи ман наистӣ. Ба ман рафтам посольство дар омадам ҳамон рӯз. И посольство да гуфт ки ина дихта дар хонаи мо намеиста, мехоҳад брава. Не ки дастиш ягон чӣ наомад. Не ва ё анхе праҷои мо аз студент дар клуб меам мефарашон тез браван уҷа студент дегон. Охи ма уҷа да бе ҳеҷ хонаи уда хов намерам, намеистам. Кӯдакоша нигоҳ мекунам, кӯдакора ман нигоҳ мекунам. Вой хеле программа шумо бидонед €280 ранги 280 сомони хидмат мешавад янка.
ва фаҳмидам не почти бесплатно. мақсад ки ту кӯдакои вайро ӯ нигоҳ барои мекунӣ. ту одами хуб будӣ барои қамалат накардест Манам одами хуб будам. Не, барои одами хуб буданаш не, просто барои мақсад чӣ хеле одам меистоди чӣ кор мекард Не бачаҳо охе. нигоҳ кунед ана чӣ хеле ки ман гуфтам ки дар Эрон бензин 40 литраш 5 сомон ай ҳамат гуфтем ки неш чӣ гуфтеса ина хеле тема ҳаста ки Германия мери мехонӣ уҷа ата очаи немисӣ дорӣ нигоҳубинат мекунанд хонашонда зиндагӣ мекунӣ ҳар моҳ бо ана где-то 7500 сомонот метиҳанд агар евроро ба сомонӣ ҳисоб кунем ҳам хеле тема ҳаста боз одно мехонӣ миёӣ чӣ хеле айтон ҳам хеле тема Бо курси немецки мемонанд там. ту чӣ хонди баъд дар 4 сол чӣ кор кардӣ? Ма баъди 7 моҳ гостиничный и ресторанный бизнес дохил шудам. Ҳамаи чизе ки ба гостиница и ресторан связанае. Дар ҳамин 3 соле ки ман хондум, ҳам практикаи, ҳам учоба. Я ҳафта дарса, я ҳафта практика. Дар ҳамин як гостиница қати ман шартнома кардам ки в течение ҳамин 3 соле ки ман дар ҳамҷа мехондам, дар ҳамҷа практика мегзарам. Ҳам кор кардагиам, ҳам ойлик мегирӣ, ҳам мехонӣ, ҳам зарплата мегирӣ. чанд сум бояд дошта бошӣ ки зиндагӣ мақсад нормалӣ бошад дар Германия Ма так как ман практика мегзаштам бо мехондам, ай пули ҳамун практикам ман худам обеспечивать мекардам. Нормали зарплата мегирӣ. Не, мақсад чанд сомон дошта бошӣ ки ҳамҷа нормалӣ я моҳ жид Ну, мекунӣ я моҳда агар бе квартира ҳисоб кунем 1000 евро. нормалӣ Уҷа дар қимат неста ягон чиш. ту гуфти 280 евро 280 евро дар хонаи оилама зиндагӣ мекардам. Хӯрокама ҳамҷа буд, ховш ҳамачи ӯ чиста барои худам ягон либос мехаридам, ягон ҷо мерафтам, пулои худам будак. ба чӣ ба наистодӣ Охи ман мехостам уже дохил шавам, ман қати кӯдако дига чӣ меистодам? дидӣ чӣ хел ношукрбанда забонат ёд доданат сумо додан ҷои ход нама тура кидат Охи оила қати медонӣ хита комфорт ҳисоб намекунӣ, дар ҳамун хонаи ҳамун зиндагӣ мекунӣ, ту намедонӣ ки кадом соат ай комната бирои кӯдакои ӯ қати боши, яки комната медрои хита чӣ хеле ҳис мекунӣ. Ба ӯ очаш мерафтак соато 1-2 шав меомад, ман қати ҳамун кӯдако будам, ман вообще ягон ҷо биромада наметонистам. куҷо мебиромадӣ бояд Хай там с друзьями встретиться ягон ҷо қати шиносана ки намештак фақат қати кӯдако буду мактаб мебурдӣ меовардӣ қатишон дарс мекардӣ инам хеле чӣ қин буд дар як оилаи бегона зиндагӣ кардан қинае. қини ҳамун рафтанаш ё ки ҳамунҷа зиндагӣ кардан чиш қин буд Хай якум бор ки аҷа ман забона ёд гирифтам, ман 1 сол 1.5 сол забона ёд гирифтам. Якум бор ки ман як оила ёфтам, иза того што забондонии немецки ман зур набуд, оила ман отказ кардак. Ва баъди ӯ бо 1 сол дарс хондам и бо спордам уже рафтам. Хай қинае, кор мекунӣ, мехонӣ дар як давлати бегона, худи тоқаи хона меои, тоқа кор меравӣ, и как бы тоқагиш мақсад қинае да қинае. По-любому хай давлати бегонае. дар дубой ҷо тоқаи қинае Не. бобшон айн ватан биромадан хиташ уже қинае Не. ина мо дар тоҷикистон тоқаем Хай Тоҷикистон да марам тоқа меистонда ки уҷа да ягон каса намешиносӣ, худи тоқаи фақат дарс кор меравӣ меои тамом. хоб духтаро яъне ки барои мисол кор файрод мекунанд забона бидонанд агар оиладам ва бачаҳо чӣ хел метавонанд бираванд Германия ки кор Ба кунанд оилаҳое ҳаста ки бачаҳорам файрод мекунанд ки редкай. Оилаҳое ки например кӯдакошон бача боша фақат файрод мекунанд. Хай ҳастаам хеле бисёри бисёри бачаҳо худмон мекунанд. Не, уҷа единственный бачаон садаоник файрод канаон фермер мешава ҳастай программаҳое ки ҳастай например эфесиот бефти меган это как волонтер дар Германия. хеле сура саёти бачаҳои ки диресрон бураванд забони немецкиро бихонанд, барое ки самое главное Германия визаи корӣ наметиҳад тоҷико даст. Учебный метиҳад, ба вақте ки тамом кардӣ ба корӣ метиҳанд. И забони немецкиро бихонанд, программаҳои эфесиот, бефти ҳастанд ки дар уҷа мераванд, ҳам мехонанд, ҳам кор мекунанд, ҳам аусбилдунг мекунанд. хоб Учоба дар уҷа маош бепулай. чанд қадарай маош ки мисол стоит боша бирай мисол дар Тоҷикистон нормали кор кунӣ ба бирай уҷа бояд Тоҷикистон да кам кор кунӣ Хай вақте ки студенти конечно ойлик камай, например 1 сол камтар, ба 2 сол камтар зиёд мешавад, ба 3 сол камтар зиёд мешавад. якум солута чанд сумай ойликат мисол агар оила да мешавад ки набошад бурай студент хита бигзорнӣ бурай ягон темаи дига кунӣ Хай уҷа да не то што студент мегзаронӣ кор мекунӣ, бо чанд корои дигарам када метонӣ. Просто ҳамун визат учебный меистане ки любой кора када метонӣ. чӣ кор карда метонӣ мисол Любой ҷода кор ҳастай дар Германия, ҳама ҷода ҳастай. Бисёри тоҷикои худмон ҳастанд ки ҳамин программа аупер қати кардагиан аусбилдунг дада ҳамуҷа мехонанд. Аупер ҳамун хонаи оила да меистӣ кунам ҷода.
ва ё чон мисол Тоҷикистона пешниҳод мекунанд ки ҳам хеле коргар ҳаста агентствое ки туғрӣ мекунанд. Например ман худам 3-4 духтараки тоҷика туғрӣ кардагим ҳози дар Германиян. Конечно сум гирифтагим, документошона туғрӣ кардагим. И ман худам ҳамин чиза кам-кам вақте ки студент будам, кам-кам бо бизнес мекардам. яъне ки одаморо файрод мекардӣ, туғришон мекардӣ. Мошенники. Не, дар Германиян ҳози ҳамашон 3-4 духтар. Рафтам аё? Ман хел нарафтам. Не, ҳози дар Германия. Хеле боша зур. Не. баъд тамом кардӣ? Усол тамом кардам. баъд тамом иҷа кор мекунӣ ё уҷа? Ака ҳози ман диплома гирифтам, моҳи ноябр будак диплома гирифтам, экзаменора спордам, барои ки дар уҷа намешава ки агар экзамена наспордӣ бо меспорӣ. Дуюм бор нашид, сеюм бор уже ту ҳамун ихтисоса тамоман наметонӣ дига ҳамун ихтисоса хонда, барои ки 3 бор нагзарӣ. Уҷа дар учёбаш тамоман беплай. Ҳамун қадаре ки 3 соли ман хонагӣ, ман нем я маҳаллӣ мужда не я экзамена, даже я евро додагӣ нестам. Ҳамаш бепулай, экзаменошам бепулай. Ака ҳози ман диплома гирифтам, Тоҷикистон омадам, ҳози намедонам. Тоҷикистон дар кор ки Тоҷикистон дар ҳамин системаи мутаассифона теломон мерем, чӣ хеле мо дигар давлатҳо мерем, чӣ хеле қабул мекунанд, чӣ хеле мебаранд, чӣ хеле нигоҳубин мекунанд, чӣ хеле муомила мекунанд. Дар Тоҷикистон ҳамин ҷойи хуб дорем, аммо ҳамин сервисмон хуб нест. Мақсад я муомилаи хуб надоранд, як кас ба рӯи кушода пешвозат намегирад, як кас ва хеле кадро дар Тоҷикистон агар кадр бошанд дар Тоҷикистон дар коранд. Мисол дар Тоҷикистон ҳам як гала туристон омадастанд, худора шукр, як гала бо мисол дар ҳамин Наврӯзӣ қариб 20,000 эронӣ, агар ман я эронӣ гуфт 20,000 эронӣ омага фақат Наврӯзида. ва агар дар системаи меҳмонхона ва дар системаи чӣ гуфти бо ресторанҳо бошӣ, вазмош дар Тоҷикистон беҳад зиёда, ба шарте ки бести меҳнат кунӣ, кор кунӣ. Морам вақте ки омадам Тоҷикистон, бисёри туристони мисол қатимон дар самолёт мон омадам, бисёр турист дар Тоҷикистон. Лекин агар ман ягон кори нағз явам, ман мехоҳам дар Тоҷикистон истода. Агар наявам, ман мехоҳам обратно Германия барам. Бро, ки қабли эътироф. Хуб, чӣ хубӣ дора ҳамуҷа ки мисол одамо мераванд? Хубиёш дар чие ки мисол одамо бираванд? Мақсад ягон хуб. Учёбай бепул. Не, ман как турист брай намемонам. Как турист мемонанд, туристически виза мегирен, уҷара я виза Германияро гирифтен, любой ҷо метонен гашта, там Испания, Италия, ҳама ҷоро метонен гаштан. Ина виза Франция. Кори хуб ба назарти чӣ хеле чанд сум? Олики нағз. Ай чанд сум? Ай 10,000 сомон бисёр. Миёвӣ дар Тоҷикистон кор кунӣ? Ягон кас боша нависен. Рақами WhatsApp шаҳри бародаро кас метуна хайр куна 780 неса. Бародаро ҷакарта мерона бромагай. Реально карта худмамон. Я таҷишка из Германия картаи май намиёяд. Мақсади влог кардани тида чӣ ба влог, чӣ ба блогерӣ яке? Вақте ки ман Германия рафтам, ман бисёр дар Инстаграм рости гап блогерои казашкора тамошо мекунам. Ва ё дар Америка ҳам хеле программа қати рафтаган, дар хонаи американец местан зиндагӣ мекунанд. Ман реально интересно буда ки дар як хонаи оилаи бегона чӣ хел зиндагӣ мекардӣ. Ҳамучен ҳозирам ягон блогери тоҷикам набуд ки мисол дар ягон давлат оилаи бегона дар зиндагӣ кунад, нишон тиҳад, чанд сум расход мекунад, хелхе. Ман гуфтам почему не начать, как бы барои чӣ сар накунам? Ман ҳамучен уже сар кардам, хай ман блог набуд мақсади ман просто барои худ мекардам, мада мақол буд, видео, сурат. Ҳама хай рафтак. Барои худат мекардӣ дар телефон просто такси мезанам. Я гала бизнес дига дорам такси. Хай мада мефуридак. Барои худат мекардӣ мемониш меистада. Мада мефурид Инстаграм дамонам што дигарорам бинан чӣ хета. Хай барои худат нест. Хай мада ман мехостам ки мисол тоҷико бинан ки чӣ хая духтари тоҷик худаш тоқада я оилаи бегона, барои ки ман худам намедонистам хай программа ҳаста. Та очат ис уса уҷатам рафти чӣ хел хонаи бегона. Медрои хона ота оча просто забоншон дигай. Бо пулет метан хонаи хутон да кайдаса $80 дорам та ямуда. Ҳам хакора мекунӣ бо ягон сумда метан. Конечно, я духтари тоҷик рафт дадри азоб зад ис уса. Хай реально всем интересно. Духтари тоҷик да Москва видони чӣ мекунанд? Ана у азоб доранд. Шумо хел мекунед ки азоб неста хондан, хай майли оила барои ки не ман фикр мекунам ки хондан азоб нест. Не. Този гуфти ки не агар бу значит як гап мегум. Дар як ҳолате ки мисол ман хати Юсуф ҷанг шидам, метавонам бигум Юсуф Гандай. Ман хати Баха ҷанг шидам, дига наметавонам бигум Баха ҷанг. Мумкин айби май
барои ки дикаскатсиёз нагафтесам бисёри духтарои худмон ҳаста ки ҳамин программаи авпер хати рафтагиян германия бечораро сир мекунанд дар берун мондагиян и программаи осон нестай не ки ман якум оилара будак ман гуфтам ман оилама алиш мекунам барое ки якум оила ман медонем чӣ хеле буд сета духтар дошт духтарош уже калон буд авпер контракта бояд уборка накуна хай ами чизои кӯдакоро камтар мегирӣ тамом не ки оилаи ман вақте рафтам ҳамун оташ гуфт ки хати ман гап зад гуфт ки мо дар авпер дар кор нестай типа домработница нам нужна и ман аввал хай намефаҳмидам забона намедонистӣ давлати бегона мерафтӣ метарсидӣ мегуфтӣ ки хай яки сирм накунан ягон чиз ман мекардам ҳамин корро уже я моҳ кардам ду моҳ кардам меомад мегуфт иҷа чиркина хеоха ман хидмаранги домработница ҳис мекардам ман хидмаранги нянка ҳис намекардам ва бароям ман гирифтам оилама алиш кардам бисёри одаморо духтароро сир мекунанд мана дар инстаграм менависанд ина оилам сир кардагия ина хеле кардагия реально уҷа осон нест ман я совет метам я бор деҳот бирен касое ки нарафтаин касое ки ана слишком шаҳрӣ шидани фикр мекунанд ки қишлоқ ё дига фу я бор қишлоқ бирен я бор бирен иззати ҳурмати як бор бирен ҳурмати калонтара бинен як бор бирен ана бинен ҳурмат зана чӣ хеле ҳурмат мекунанд ҳами чиёи дорем қолабое дорем ку гӯё қишлоқи хелеай у хелеай каями қишлоқиҳо ис мешаванд ман мерам яхе қишлоқҳо мерам гудакҳои бегонаро мегӯӣ ки брачка бра бахлашкара ҳо бра об биёр мегира ягон чӣ намегӯяд иҷа дар бари мошин истагия мошинта хат кашесай метарсӣ бигӯиш ки мошина хат накаш ба ҳамин хотир мо розием ки мо пешрафт кунем ҳама тарафа илмда технологияда мудда либосда ана техникада ҳама чизда пешрафт кунем ба ғайри ҳамун менталитети тоҷикие ки дорем менталитете ки мерай дари ҳама ҳуяй гудаки иш меяд дар хонаи иша обед мекунад мо гудакимон дар хел будем ба ҳамин хотир мо бояд ҳеҷ вақт савримӣ некунем дар кӯча ҳама қади хандида бестем раҳмат хеле кунем нишон бутем не мо айдринмон мо айдрини қалбмон ай гудакимон мо ҳам хеле будем ҳам хеле калонтар армад мекардем калонтар чизе мегуфт гӯш мекардем навбати подаи ҳамсоямон мерафтем ва ҳозирам ҳамин чизо дар қишлоқ аст ва ҳамин мумкин ҳамин чизо намбаранд ва чӣ чизе ки уво ози доранд чӣ чизе ки ҳурмати занак ҳурмати мо дар таърихи тамаддун мо медонем мо пешай милод мо ҳурмати зана медонистем мо илм доштем мо технология доштем мо вазорат доштем девон доштем ҳамаи чиз доштем ва дар навбати худ бояд ба ҳамин чизо такя накунем бигем ки мо доштем факт мо бояд бо далши ай гузаштамон да зур шем я бор тахти ҷамшед мерай тамошо мекунӣ мебинӣ ки мо кӣ будем мебинӣ а ҳозир мо бояд ҳаму оста бо ранги ҳаму гузаштаҳомон бояд як шахсиятҳои барҷаставу бузург мисли синову рудакиву фирдавсӣ бупурем ва вақте ки мо шеър менависем европа да душ намекарданд што в курси бошӣ канализатсия набуд дар Европа канализатсия не вообще душ кардан чӣ набуд душ намекарданд не ки законошон беҳад безибад не ки ҳамин гапи ки шумо гуфтен кӯзи насёд немцо ҳамин реально росте барое ки дар руд механданд улибаются хеле механданд хел мекунӣ ки классни не ки аяқибшон баъд любой қишлоқ бира шаҳр бугӯ ки мондагиам ҳеҷ камбағалтарин одами қишлоқ да бира бугӯ ки ман шав мусофиру мондагиам дар тавоӣ мекуна хонаи меҳмонхонаш мебарад чӣ чизе дорад дар тай под мепартояд чӣ чизе ки дар сандуқиш дорад меорад мехӯрӣ бойна хеле мумкин дар пишти дард мумкин ду дона езими дорад як зимистон боша аловуш мекуна гарм мекуна германияда ман уверен ки бирадар тахта ки бугӯ ман мусофирам дар қаср боша خیال میکنه اون بمبجی میگه که بذار برای که پلیس زنگ میزنه случаи буда ки мо ки зур буда таҷико мо случаи буданд ки қати дугонамо например да берун мондагӣ будем соатҳои 2-3 шав далави раҳ мери ягон кас даже мошина ман намекунад Тоҷикистонда мошино ман чон ман мекунам мега биё баромтар не ки уҷанда ман намекунад Тоҷикистонда духтар хишру да берун диди да ҳамин шаҳр да берун уҷанда берун да мемондем дарошонам намезадем бачко кади стать мекадем ба то транспорти дигариро биёд даже хонаошонам духт намекунем уже соатҳои 8 ҳама цветошона мекашанд ҳеҷ када берун нест диди мо мнение атрачки алиш кардем таҷичка в Германии
ای Я таджикская в Германии. ай ҳама рӯзе ки ба назарат бадтарин буд дар Германия. Рӯзои безе буд. бисёр будак ай рӯзои ҳама рӯзи бисёр бадтарини Рӯзои бисёр не, рӯзои безе. ки амрӯз нафорота повторят шава. ну вақте ки хонаи оила якм ма гуфтум ки ма оила ҳалиш мекунам вақте ки мара гуфт ки мушуш гуфт ки иҷара тоза ки хелха ма гуфтум ки ма оила ма ҳалиш мекунем дига оила мерам ва мо ай фейсбук ята оила ёфтем бояд ждать мекардем ва ё пага ба сари мара меомадан и ҳамун рӯз иди қурбон буд иди чизе буд дар Тоҷикистон ҳама даиҷа ида ҷашн гирифтесани хелха ама уҷа да депрессияда ма комнатама маҳкам кардам набуромадум ки то ҳамун оилаи дигари пагашда ба сари мара наоя и уҷа да даиҷа ҳама ида ҷашн гирифтеса ама да уҷа уже гуфтесам тезтар пага шава ки оила бия мара бара дар хонаи ӯ дар комнатаи ӯ ту дарта маҳкам карди набуромадӣ. офарин. агар рӯзи баъд ҳам боша мо худо рӯзи баъд не медонед хай бо недавно шидак случаи вақте ки дарс ту ба ҷуна ки ту бугӯ охи одам вақте мега сабук мешавад. ма амҷа бо гира накунам Не, гира накил Тимур. не ма гира намекунам гираҳо барои хидмат. гираҳо барои Германия нест Хоб вақте ки да аму мегум ку 3 соли ки мо дарс мехонем а 3 соли ки практика мегзарем да гостиница например ҳаму не то што мо мерем дарс мехонем мо ҳамаи ами нозукиёи гостиница ресторана мегзарем например чихе хати меҳмоно гап задан дар кора ресепшн да ҳаускипинг да мо даже аму вақте ки ҳар я абтайлунг тақсим кардагиан ман намедонам чӣ мешавад ба тоҷикӣ ё ки русӣ вақте ки да ҳаускипинг будем абтайлунг ака отай тайлунга баъд дамо абтай комнатое ки меҳмоно вай мекарданд морам ҳамун практика монда бояд ҳамунҷоро тоза мекардем барои ки мо бояд ёд мегирифтем азоб значит ҳам тозакунӣ буда Ты знаешь, там ягом азоб надошт. 10 комнататиам буган тоза ку мекунам миёй бо Знаешь, азоби ту ҳамиқа чиз буда. чӣ ба дар назари шумо ҳам хали метавон шумо нафаҳмед ман чӣ хеле азоб доштам замоне буд ки отай мо ҳатто 1 миллион доллар ам надошт мо як инҷироро қатӣ додаро мегирифтем як ҷоя ҳай мекардем бхай майли аз CLS дигар буд чӣ ба ҳами шумо Не, бо мега ки Для вай вас нах это смешно. $100,000. я CLS ки $100,000 шумо фикр накунед ки як рӯз хоҳар май мекард як рӯзи шомагӣ ки мо як ҳафта ягон ҷо буромадагӣ нестем моҳи шомадагӣ ки мо ягон курорт ягон давлати дигар рафтагӣ Для вас это смешно дар Тоҷикистон кайф кардан мегардем хел мекунем мо дар Германия Мо кайф кайф кардан мекунем мегардем. Чӣ ба рафти ягане? то ҳози таъриф доштем ҳамҷора Ты барои забон рафти. не азобошам будак мо азоб накашидем дар Тоҷикистон ту хиёл мекунӣ мо ҳам хеле таваллуд шудем мо ҳам хеле баҳонем Юсуфем ту хато мекунӣ ами азобои ту кош ки ами азобое ки ман гузаштагим азобои ту боша Бахтнам хел. ман бирам комната тоза кунам Не, дай комната хидма маҳкам кунам. комната аза тоза кунам тиреза тоза кунам брам да он эмисо да болои бигам буган ба майли ҳама бо медони чи вана чи дора ку шиша дора ку шиша ойна да бо Кафелораш поло. фелора бо представит бо обед да меоран так ким кадом стейка мегам ма фу ма медони чи ма азоб кашида ай гӯштхӯрира ма мурдагия ман гӯшт намехӯрдум дар оҷа ай гӯштхӯрира уҷа гӯшт да бадам задагӣ буд ба мо оилама гуфтам алиш мекунам барои чӣ мо оинаошуна тоза нафорама ба вақте ки 2 сол пеш ман Тоҷикистон омадагӣ будам рафтум Германия ман мехостум ки Германияро партам обратно Тоҷикистон биём рости гап ман чанд Чӣ борам ба хали барои чӣ гап шуд? борам хали депрессия мешуд ба мери депрессия дарсиам қинай айси қинира кор мери дарс миёй хона хов. не мери дарс мери кор мақсад миёй хона 10 соат хов хат хов та намегири чӣ хали 10 соат 5 соат ох 5 соат га телефон да мешитӣ Я таҷичка. баъд ман рости гап депрессияда будам гира мекардам бисёр гира Охи мекардам чӣ ба депрессияда будӣ? барои ки уже намехостум амуҷа да истодан тоқагӣ да бадам задагӣ тоқагӣ бугӯй нехе гап зохи. тоқагӣ тоқагиш бу. да уҷа ҳеҷ ҷо намебиромадӣ фақат корхона прикин Баъд ту хиёл мо куҷо мебуроем мо хона мо хона авқот хов хона авқот хов ҳама авқотам намерафтум чӣ хурдан мехоҳед намерафтум. бечора харобира бин ола видеоша тамошо кунед бечора хароб шуда будам ҷо Сад файз. ба вақте ки ман
ҷавон будам. вақте ки ман Ман гадо рилс будам. энахай гадонам. баъд хай чи сар шид вай влог карданат? вақте ки вақте ки ман ҳам комта дахча маҳкам нафаҳмиди депрессияда ман бояд як коре кунам ки ба Да казак кунам намине мисода. пеши ҳами хонаи чи ҳами семияи навм трезам ва поён кунам вой истодагиан хали бо ма трезам ва боло кунам барам ё бинам ба худо мара хандаки бисӯзам. хай нигоҳ кун. Бейна, ва ина влоги нигоҳ ма кун. ай чӣ сар шуд влоги ма ай ҳамун чӣ сар шуд ки Я таҷичка бигирман. ҳо я Тамом. там хали видео кардам Мизраем. намемонам ҳами гап занам ба худо тозира хаб кардем ту ҳами 3 сол мехони тайлум бигирӣ. вақте ки фақат дар бораи ду оила немец гап зад дигаи вақте чи ки Дойлар нагуфтӣ? карда не. будам хай дар бораи влогам гап занам инстаграма ма аввал пеш мебурдум ки хали активни набудум ба я рилс кардум я таҷичка в германӣ фактоша нақл кардам ки мисол фақат ай германия менолем не ки бовши равно вай мисол қурутови хеоха и ҳамун видео почти 1 миллион залетел и после этого одамо омадан уже омадан и баъд уже ҳами словай машид я Вафори таҷичка в дактар? германӣ барои ки ҳами қати рилс мекардам видео видеошона меги штоб мардум в курси боша. рилсои мара тамошо ки гуфтагиём чихам гиря кардагим азоб кашидагим ҳамаша гуфтагиём плюсоша мегӯй минусоша намегӯй? минусоша гуфтӣ? мунисара чи? уҷада одамо ҳама мёртвеян ягон кас зиндагӣ надора ҳама робот шидагиан фақат кор салом тамом алайкум. уҷада мери ҳама хандеса привет салом. не механда не ман мегӯм ки мақсад ки- хичон лични зиндагӣ надорам фақат кор и всё қабра бо. мерам чӣ кор мекунанд одамои ҳамҷо? кор мекунам сар фақат 8 соат 8 кор? Яни нами кор мераванд меян тамом дига ягон кор Дамиҷам намекунам хеле ҳаётшон. аст. Хел Ну, тайма софтка, кор мерам, я ягон кор мерам, я Не. кор мерам. Мерам я кор мерам. ина ман мехезм мехом ба Ман чӣ мехезм. мехезм бо меём хов мекунам. ҳами чия хиёлат? не азоба депрессия. бисёр ҳам хали казашкора нигоҳ мекардам ба ман хали худам як инстаграм рӯй кардам ки мисол дар хонаи оилаи немит зиндагӣ мекунӣ шанс мегирӣ и ҳами тема одамои мода интересно шудак ба баъди чӣ хема дохил шудум чӣ хали возможностиҳо ҳастай ҳами хе дар бораи германия барафтак баъд ҳамун видео ки я таҷичка в германӣ гуфтагим ҳамун залетел баъд ҳама ай пишча мара мешнаса таҷичка в германӣ ба ман бисёри ҳама видеомда ҳами гапа мегӯм вот Всё это кто? Вот все это кто? все это кто? моя аудитория Моргенштерн. моргенштерн Мешнас Моргенштерна? гитлер Гитлер? моргенштерн чӣ мешавад ба немсӣ? ҳеч намешава Калма Чум немешнастай? Моргенштерн это утром вставать. ҳай ҳеч намешавад мега Морген саҳар мешава, штен хестан. саҳар Тайлум хезӣ чӣ? ҳоз чӣ гуфтед гастиница? Ман намедонам ура. Не, ну, ам калимаро бугу. Abteilung. Абтайлум. Ман намедонам ба руси ба тоҷикӣ чӣ мешава. ба нагуфтӣ на баъди хонданат мақсад хонди забонро ёд гирифтӣ 3 сол чанд сол зиндагӣ кардӣ маош чанд сум айда уҷа баъд Ой, чанд ки мақсад одамое ки мераванд ё ки ман медонам ки бисёр одамо германия интерес мекунанд баъд чабадон ки дар уҷа Дар як сол Германия ҳар ихтисос ҳар хелаи ами гостиница среднишата ресторан бугу ҳамаша нагу 1800 2000 евро. 2000 евро. 1800 евро. бод $600 налог меспорӣ Не, 600 у евро аллакай қатиб налог палог ҳамаша мегира ба да дасти 1800 мемона. мемона. Бас свет мети квартира Ганда мети. қиматай, чанд сум свет? Свет намедонам неги квартира 500 евро 500 евро. Хоб 1300 Бо доллар. хурдан. Хурдан 300 доллар. мерасона Каштан. $300 хурдан Ё. Агар хона да бихӯрӣ. Хоб 1000 доллар дига. Суми газ, об, ихелӣ ҳастай? транспорт Нест? Транспорт метум. Ҳастай не ки қимат нестай. газ об мақсад газ там свет қиматай Намедонам ман чӣ мегӯяд коммуналиш қиматай Магум борда Қадар азоб каши дагинест. суми свет даг нест? ту худат аделин зиндагӣ мекардӣ ки медуд коммунал Ма аму комнатае ки вақте ки ман дар вақти студентим зиндагӣ мекардам уро ҳамун ҷои корхонаи ман да стимат карда будан ҳамаша авайо медодан. аз дасти хеле чизош ҳо Ҳо.
фақат пули квартира баъд метавонам. одамо чӣ метавонанд Германия рафта ози агар одамои гужаланд дошта одамо бошанд? бояд забони немецкиро бихонанд, барое ки бе донистани забон Германия рафта намешава. Бисёри бачаҳои мо ҳастанд ки Европа мераванд, ки Литвия мераванд, Полша мераванд, уҷода метиҳанд рабочий виза, не ки именно Германия наметиҳад, бояд учебный центр. ҷурайм ҳамҷо рафта кор мекунам. ҳамҷо зад 2 сол хонда. Далнабойшка? Ки ба фаҳмидам. Хай хуш омадӣ, раҳмати калом барои омадагит. Ягон Ягон фикр, ягон гап, ягон пешниҳод дошта бошӣ, марҳамат, ягон чизе ки дарди дилта ё ягон чизе ки мефорад Тоҷикистонда боша ё ки мефорад ҷавонам хеле амал кунанд. Ну ман мехоҳам ки влогои, например, ки ягон чи полезни мебиёра одамои мода бисёртар шавад, например. Блогерро кунанам. Чи лично ман фақат одамои да подписанем ки ягон давлат да мехонанд развиваться мекунанд, ман во ягон чи ёд мегирам, ман не то что просто байт мехона рақс мекуна и тамом. То ман аму ягон чиз ёд мегирам да уҷа чи хеле. Ман мехоҳам хеле влого бисёр шавад да Тоҷикистон. ки ту мехоҳӣ ки контент. Яъне мехоҳӣ ки ҳам шумо да подписатсия кунам, одаме ки дар дигар давлатҳои ба курс нафрӯхтӣ? Не. мефурӯхтӣ охи? Боз ҳам мекоми ки ҳам давлат берун мебура, ягон ҷои мақсад хушрӯтар мера, сразу курс сар метиҳад. Не, ман нафурӯхтам. Хай саломат бошӣ, раҳмат барои омадагит. Бародаро, дар барномаи оянда кира мо файрод кунем? Кира файрод кунем? Раҳмат. Ба Барои гуфти даъват. ту кира файрод кунем мо дар барномаи навбатимон? Мегинам оқло. Фикри беҳтарин. Фикри хуб кардем. Просто мо камтар дағалем у мо дағал нестем, ака чӣ мо дағалем? махно мегум. Не, Як масагарай созум. Қайд дихтаро қаб чӣ намекунам, шӯхӣ намекунам. Хам мекунам кам. Бародаро панотон ба худо то барномаи оянда алло нигаҳбон. Раҳмати калом. Хуш омадӣ.